дар вилояти Суғ 4 нафар аз бемории ҳорӣ фавтиданд. Ин ҳолат дар шаҳру ноҳияҳои Гулистон, Панҷакент, Бобоҷон Ғафуров ва Ҷабор Расулов ба қайд гирифта шудааст. Фавтидагон 12, 18, 45 ва 55 сола буданд ва пас аз ҷароҳатбардорӣ аз дандони саг ба духтури оилавӣ ё ба беморхона муроҷиат накарданд. Пас аз авж гирифтани бемории ҳорӣ духтурон аз ҳолати ба амал омада огоҳ шуданд, ки дер шуда буд. вақте ки осеббардорӣ мешавад ба ягон духтури минтақавӣ ё ин ки ҳуҷраи осебшиносӣ муроҷиат накардан, ин ҳам аз надонистан, ё ин ки вақте ки дар кӯдакон мешавад ба падару модари худ намегӯянд ки ман аз ҳамин саг ё аз ҳамин гурба осеб дидам гуфта. ва ҳарчанд аз тарафи духтурони минтақавӣ, ҳамшираҳои тибби оилавӣ гардиши дарбадар ҳаст ки давоми ҳар 3 рӯза бояд ки ба ҳар як хонавода ташриф оваранд, анамин вақте ки дар вақти гузаронидани таҳлилҳои эпидемиологӣ маълум гардид ки ҳарчанд духтури тибби оилавӣ ба ҳамин хонавода ташриф оварда бошад, ҳам онҳо руст карданд ки ҳамин хел осеббардорӣ шуд. дар соли 2022 4596 ҳолат ба қайд гирифта шудааст дар умум осеббардорӣ. Ин ҳам бошад дар 9 шаҳру ноҳияҳои вилоят зиёд ба қайда гирифта шудааст. Дар ноҳияи Ашт 142 ҳолат зиёд, ноҳияи Айнӣ 4 ҳолат, шаҳри Бӯстон 20 ҳолат, шаҳри Конибодон 51 ҳолат, Мастчоҳ 29 ҳолат, Панҷакен 123 ҳолат, Спитамен 45 ҳолат, шаҳри Хуҷанд 74 ҳолат ва ноҳияи Шаҳристон 25 ҳолат зиёдтар ба қайд гирифта шудааст. давоми соли 2022 3694 нафар сокинон аз захми дандони саг осеб диданд ва ба ҷуз аз 4 нафар боқимондаҳо пурра зидди бемории ҳорӣ иммунизатсия шуданд. зеро ин гурӯҳ пас аз газидани ҳайвонот саривақт ба духтур муроҷиат карда бар зидди бемории табобатнашавандаи ҳорӣ иммунизатсия гирифтанд. таҳлилҳои эпидемиологҳо нишон додааст ки 78% осеббардорӣ аз сагҳои маълум, яъне сагҳое газидаанд ки соҳиб доранд. боқимонда осеббиниҳо аз сагҳои номаълум ба шумор меравад. аз ҳамин 3694 2887 ҳолат аз сагҳои хонагӣ ки ин 78% умумии осеббардориро дар бар мегирад. яъне ки аз ин чӣ хулоса мебарад? дар асл дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят гурӯҳҳои қиркунии сагҳои дайду ба қайд гирифта шудааст ва онҳо фаъолият мебаранд ва ҳар 10 рӯза ба марказҳои назорати давлатӣ санитарии эпидемиологӣ маълумотномаҳо оиди миқдори қиркунии сагҳо, инчунин миқдори барӯйхатгирии сагҳо, эмгузаронии сагҳо бар зидди бемории ҳорӣ маълумотҳо ҳаст, лекин агар ба ҳамин оморҳо назар афканем дида метавонем ки 78% ин осеббардорӣ аз сагҳои хонагӣ, яъне ки маълум ба қайд гирифта шудааст. танҳо 28% аз сагҳои дайдуи бемаҳсул ба қайд гирифта шудааст. яъне ин аз он шаҳодат медиҳад ки соҳибони сагҳо, яъне ки нигоҳубини сагҳо дар ҷойҳое ки масалан хонагӣ гӯем дар минтақаҳо нодуруст бурда мешавад. яъне ки имрӯз ҳар як шаҳрванде ки дар хонаводаи худ саг ё гурба дорад, вай бояд ки аз қайди бойторӣ гузарад, вай бояд ки ба кумитаи бехатарии озуқаворӣ муроҷиат карда аз қайд гузарад ва ҳатман бар зидди бемории ҳорӣ бояд ки эмгузаронӣ карда шавад. дар ин ҳолат ҳарчанд осеббардорӣ зиёд бошад, ҳам бемории ҳорӣ ба қайд гирифтанаш камтар мешавад. яъне ки ҳар як ҳолате ки аз ҳайвони эм нагирифта осеб гирифта мешавад, ин як хатари ба қайдгирии бемории ҳорӣ ки ин бемории табобатнашаванда аст. дар вилояти Суғ давоми соли 2022 осеббинӣ аз ҳайвонот 436 ҳолат зиёдтар ба қайд гирифта шудааст. зиёдшавӣ бештар дар 9 шаҳру ноҳияҳои вилоят ба назар расидааст. дар умум давоми соли 2022 4596 ҳолати осеби сокинон аз захми дандони ҳайвонҳо ба қайд гирифта шудааст ки ба он саг, гурба, гӯсфанду гов ва хояндаҳо дохил шуда метавонанд. осеббардорӣ аз ҳайвонот дар соли 2021 4190 ҳолат буд. нишондоди мазкур дар 12 моҳи соли 2022 436 ҳолат бештар шудааст. сабаб нодуруст нигоҳубини саг аз ҷониби сокинон аст.
در شهر خوجند 2635 سگ قیر و بی‌ضرر کرده شده است. متخصصان برای نابود کردن سگ‌های دایدو و بیمار شبانه کار میکنند. در دو تاشان سوال خونه‌اش بود کوچیک. مراجعت کردن دستش دست خونه‌اش بود کوچیک کلام رفت خودم رفت انداختیم شده. سعی می‌کردیم 14 15 و بالا اوچیل هایگو معلومه من همونجا بسیار تر. سومی تخته کار. مرکز با کام خیلی بسیار نیه. از اساساً فقط شبانه کدوسی. چون که روز به نمیشه آدم بسیاری صورت میگیرد فیزیک میبادد. همه دوی شب میبرویم تا 5 ساعت 5 6 ساعت تا آدم براندن دیگه کار نمیشه. در ولایت سوخ به خاطر پیشگیری آسیب بینی از زخم دندان سگ کارهای نابودکنی در اساس مراجعت ساکنان به انجام رسانده می شود. در سال 2022 4462 سگ قیر و بی‌ضرر کرده شده است. دکتران سیرایت‌شناس و اپیدمیولوژها میگویند که آسیب بینی از حیوانات خصوصیت موسمی دارد. آن اساساً در فصل زمستان و اول بهار و تیر ماه بیشتر به قید گرفته می شود. از این رو از والدان خواهش کرده می شود که در این موسم احتیاطکار باشند و کودکان خود را به نظارت به کوچه نگذارند. گزارش افنشکور و نعیم جان ایوباف برای برنامه اطلاعاتی خبر.